дар намоиши имрӯзаи мо ки як шингил саломатӣ ном дорад, мо тасмим гирифтем ки ба шумо оиди растаниҳои шифобахши кишвар, растаниҳое ки шумоён бо онҳо вомехӯред, шунос ҳастед, маълумот пешниҳод кунем. Ва имрӯз ман ба шумоёни азиз оиди яке аз растаниҳое ки хело таърихи бой ва кӯҳнаи истифодаи худро дорад, ин ҳам бошад зағоза мебошад, камтар бошад ҳам маълумот пешниҳод мекунам. Зағоза ки бо забони русӣ онро эфедра хвашевая мегӯянд, яке аз растаниҳои маъмул ва машҳури доруворӣ ба ҳисоб меравад. Агар ба саҳифаҳои таърих назар афканем, дар бораи зағоза дар давраи зардуштӣ дар китоби хело машҳури он давра Авеста хело маълумотҳои васеъ оварда шудааст. Аз давраҳои қадим зағозаро ҳамчун растании махсус, растание ки ба он ҳатто ибодат мекарданд, дар бораи ҳамин маълумотҳо оварда шудаанд. аз нуқтаи назари ҷуғрофӣ зағоза барои иқлими Осиёи Миёна хеле хос мебошад. ӯ дар кӯҳҳои Тиёншон, Олой, Помир хело васеъ паҳн гардидааст ва аз тарафи аҳолӣ хосиятҳои шифобахши он омӯхта шуда ба таври васеъ истифода бурда мешавад. дар Тоҷикистон дар баландии аз 1000-1200 метр баландтар то баландиҳои 2500-2600 метр зағоза хеле ба таври васеъ паҳн гардидааст ва онро дар баъзе мавзеъҳо бо номи ҳумо низ ном мегиранд. ба сифати ашёи хом тана ва шохаҳои зағозаро ҷамъоварӣ мекунанд. мавсими ҷамъоварии зағоза ҳамчун воситаи доруворӣ аз моҳҳои апрел-май то охири тирамоҳ ба ҳисоб меравад. яъне дар ҳамин давра мо метавонем зағозаро ҷамъоварӣ кунем ва онро ҳамчун дорувор истифода барем. таркиби зағоза аз алкалоидҳо бой мебошад. алкалоидҳо ин пайвастагиҳои хеле фаъоли биологӣ ба ҳисоб мераванд ва алкалоиди асосие ки дар таркиби зағоза мавҷуд аст, ин эфедрин мебошад. эфедрин дар давраҳои пештар дар дорухонаҳо низ бо номи ҳамин эфедрин хеле маъмул ва машҳур буд ва онро ҳангоми бемориҳои узвҳои нафас ва барои ҳамчун қатра барои бинӣ васеъ истифода мебурданд. аз қадим зағозаро ҳамчун воситаи доруворӣ ҳангоми бемориҳои узвҳои нафас хеле васеъ истифода мебаранд. эфедроле ки дар таркиби зағоза мавҷуд аст, ҳангоми истеъмол ба дигаргунӣ мубаддал ёфта дар организми одамизод ба эфедрин табдил меёбад ва ӯ хосияти хеле хуби балғамронӣ, зидди сулфа, хосияти васеъ намудани трахея ва бронхоро доро мебошад ва аз ҳамин сабаб ҳам табибони халқӣ, ҳам дар тибби муосир доруҳое ки аз зағоза тайёр карда мешавад барои муолиҷаи бемориҳои шуш, алалхусус барои муолиҷаи диққи нафас хеле васеъ истифода бурда мешавад. ва шумо низ ҳангоми дучор шудан ба ҳамин ҳолатҳо аз зағоза хеле хуб ва самаранок истифода бурда метавонед. дигар хосияте ки зағоза доро мебошад, ин таъсири хеле хуби он ба маркази асаб мебошад. яъне зағоза хосияти хеле хуби барқарор намудани қувваи организм пас аз бемориҳои вазнин, мушкилотҳои ҷисмонӣ ҳамин хосиятро хеле доро мебошад. яъне ҳангоми мондашавии дуру дароз, ҳангоми пас аз бемориҳои вазнин, агар мо аз зағоза дамоба ё ҷӯшонида тайёр намуда ба бемор пешниҳод кунем, пас барқарор намудани ҳолати аввалии бемор хело нағз мегардад. дигар хосияте ки зағоза доро мебошад, ин хосияти зидди заҳролудшавӣ бо баъзе алкалоидҳо мебошад. ҳангоми аз алкалоидҳои гурӯҳи морфи ва скополамин дучор гардидан, агар мо дамобаи зағозаро истеъмол кунем, аз ин ҳолат мо ба хубӣ раҳо меёбем. дар тибби халқӣ зағозаро ба таври васеъ истифода мебаранд. ба ғайр аз ҳолатҳое ки мо дар боло гуфта гузаштем, табибони халқӣ аз зағоза дамоба, ҷӯшонида ва бандина тайёр намуда ҳангоми бемориҳои узвҳои такиву ҳаракат аз ҷумла ревматизм,
захм ёфтани устуғон хеле васеъ истифода мебаранд. Аз онҳо бандина тайёр намуда ба ҷои захм ба ҷои осеб дида ҳамчун бандина мебанданд ва натиҷаҳои хеле хуб мешавад. Чунки дигар хосияте ки зағоза доро мебошад, ин хосияти бедардкунӣ мебошад. баъзе дигари табибони халқӣ онро барои муолиҷаи захми меъда низ васеъ тавсия медиҳанд ва истифода мебаранд. ва бисёр хуб мешуд агар дар ҳолатҳои лозимӣ шумо аз ин манбаи хеле хуби шифобахшӣ васеъ истифода баред. ба ҳамаи шумо саломатӣ орзу мекунем ва умедворем ки пайгири намоишҳои ояндаи мо мебошед.